ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. имрӯза влога оғоз мекунем аз гирифтани хамирча пирашкӣ кардам. ана инҷа бошад банкаҳои маҳкамкардаи модарам беҳад нағз маҳкам мекунанд ҳар гуна салат, баъд салёни бодиринг, икра, хеле чизо беҳад нағз маҳкам мекунанд. имрӯз ман гуфтам ки саҳар кати якта мулоимак хамирча гираму пирашкӣ пазам. хамири пирашкӣ дӯстони азиз, ман оби гармакак ба якта тухм и дрож кати мегирам. тухм кати гирам, ҳамин пирашкиҳом беҳад мулоим меистанд. аз саҳар то бегониам истанд, хамираш сахт намешаванд. баъд пеш аз ҳамин оғози влог мехостам ба шумо салом дӯстон, ман шарики ширкати кариягии Атоми мебошам. Атоми ширкате мебошад ки зиёда дар 22 давлати пешрафтаи ҷаҳон кор ва фаъолият мекунад. ширкат дорои сертификати ҳалол ва GMP, яъне сертификати стандарти байналмилалӣ дошта мебошад. яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз, хоришак, артрит, буғондард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор, артроз, саратони хун, бемории меъда ва рӯда, шамолхӯрдагӣ, иммунитети паст, хотираи заиф истифода бурда мешавад. бальзам бар зидди ожангҳо ва доғҳои рӯй, крем SPF барои муҳофизат аз нурҳои офтоб, шампун барои қатъ кардани резиши мӯй ва онҳоро мустаҳкам ва ҷилодор кардан, спирулин ва пуерчай барои зиёд ва кам кардани вазн, салатои кушон, BB крем, SPF пудра, хамираи дандоншӯӣ ва ғайраҳо. шумо низ дӯстони азиз метавонед дар ширкат шурӯъ ба кор кунед ва ҳамзамон аз маҳсулоти сифати аввалиндараҷа истифода баред. барои маълумоти бештар ва ана инҷа бошад пиёза реза карда мондам барои жарид кардан, зелин майда кардам. баъд шумо метавонед бо мурч андозед, ман фақат барои хушбӯй карданаш зира меандозам дӯстони азиз. инҷа ба бошад ҳозир пиёза жарид мекунам, пюреша тайёр мекунам, картошка ҷӯшид аллакай, вақти ҷӯшиданаш намак меандозам дӯстон. ана инҷа бошад хамирчаҳои ҳамаша гирифтам, майда майда карда мемонему, болоша мепӯшам, меистад камтар. баъд пирашкиҳои ҳамашам хел печонда аввал тайёр мекунам, баъд як бора ҳамаша гирифта жарид мекунам дӯстон. беҳад як пирашки болаззат шуд. шумо ба тавсия метиҳам хамираша тухмкатӣ гиретон духтаро, беҳад ба мазза ҳам мулоим мешавад. ҳамин намуди гирифтани хамир ба ман беҳад маъқул аст. метавонедтон фақат обкатиам гирем, лекин тухмкатӣ боз ба маззатар мешавад. баъд имрӯз бо покупка кардам, навзод рафтам, магазини навзод дар 92 барои духтарчам пижамаҳо гирифтем. баъд ҳар гуна хеле муслимови маечкаҳо, футболкачаҳо гирифтем. ҳамин магазини навзод дар центр ҳаст, пеши Мавиба. баъд бо дар 92 пеши Абрешимба дӯстон. ҳам хел либосакошон беҳад нағз барои модарон, барои кӯдакоям ҳаст, барои модарҳо низ ҳастай. ҳам хел чизакошон беҳад нағз, ҳам арзон, ҳам качественный. харин фартукчаҳо, носкичаҳо гирифтам. баъд Зинураҷона дандонакош буромасод, амба халин резинакое ки барои дандон, манаи халин аз ҳамин намуд гирифтем. чанд хелаш буд, ҳаминаш ба ман маъқул шуд. ҳозир ҳамина истифода бурда истодаем. бисёр аз аптека гирифтем ва ё маъқул нашуд Зинураҷонба. баъд судо крем гирифтем барои крем подгузник дӯстон. ҳам хел нағз будааст. барои кӯдакотон тавсия метиҳам. и нистатиновый маз барои кӯдако баъд аз кӯнокашона шуштан ҳаминоё кунем, агар кӯношон сурх намешад тамоман. ман уже 2-3 рӯз шуд истифода мебарам, ба ман сахт маъқул шуд. баъд кати модарам, хоҳарчам Зиннура рафтем Султанбей. чанд қа шуд бейти нахӯрда будам, бейти гирифтем. баъд анинҷа дӯстони азиз яблочный фрешашон беҳад нағз. ман ба ҳамин яблочниш фақат маъқул.
бисёртар султанбей мерам, ҳам ба мазза тайёр мекунам бейтишона, чем мерве ресторан, мерве кафе, чем аз ҳамин ҷой ба ман султанбей маъқул. Чанд рӯз влог барои чӣ намекунам дӯстон? ютуб каналам амхел рекомендация баъд аз агар 3-4 рӯз видео мамонам, рекомендация ютубам бисёр баланд мешавад. Дар давоми 3-4 рӯз просмотрам бисёр мешавад. Барои ҳамин дар давоми 3-4 рӯз мемонам. барои ҳаматон раҳмат, дастгирӣ мекунед дӯстон. Лайку комментариҳоро фаромӯш накунед. Ана имрӯз бошад саҳари кати хонума гуфтем пазем. Гӯшт дар инҷа гирифтем, майда кардем, хамирча гирифта мондем, боз тухмкати дӯстон. Баъд картошка реза кардему печондем вая, хамира мондем. барои ҳамаи шумо боз як бор раҳмат дӯстони азиз. лайку комментариҳои худро фаромӯш накунед. инҷа бошад дӯстони азиз, хонумаи модарам тайёр шуд. Модарам ним кӯлобӣ, ним бухоругӣ ҳастанд. барои ҳамин анхел дар тавақи калон пур карда меандозанд. беҳад як хонумаи болаззат шуд.